Асоид ва Гулҷамол Илҳомҷонона асосан бо тахаллуси Гулҷамол Илҳомӣ бештар маъруф ҳастам. Ман 31 декабри соли 2001 дар шаҳри Гулистон вилояти Суғд дар оилаи омӯзгорон таваллуд шудам. Асосан аз хурдӣ ба санъат бисёр завқ дорам ва бештар навозандагӣ мекунам ва каме ҳам саронандагӣ карда истодам. Ман ҳоло таҳсиламро дар коллеҷи санъатӣ ба номи Содирхон ҳофизи шаҳри Хуҷанд хатм кардам. Ман асосан пештар дар давраҳои мактабхониям ба намофтани сози дутор бештар диққатамро ҷалб карда будам. Баъд аз он дар оилаи мо бобоям ки бисёр санъатдӯст ҳастанд, он кас бисёр мехостанд ки ман ҳамин асбоби қонунро аз худ кунам ва як навозандаи қонун шавам ва ман хоҳиши он касро рад накардам. Баъд аз сози дутор ба омӯзиши қонун гузаштам. Савол мебиёд ки барои чӣ шумо Дамирбек ба мухлисӣ мекунед, акотон укотон хеш ҳастед, табор ҳастед, гуфтаги саволҳо хеле бисёр ҳастанд. Ман бо акои Дамирбек Ғонимов ягон хел хешу таборӣ надорам, лекин бисёр аз ҳамин хурдим дар давраҳоям мактабхониям бисёр мухлисашон ҳастам. Чӣ гӯем, танҳо он кас як сароянде ки ҳам чӣ гӯем, танҳо ба он кас ман равии худро дида метавонам. Навҳа мехонам бо умеди дидорат эй бародари ҷонам. қисса мегирям навҳа мехонам. боз саволҳо бисёр мешавад ки шумо блогер ҳастед ё чӣ дар саҳифаҳои иҷтимоӣ фақат блогерӣ мекунед? Не, ин савол нодуруст аст. Ман блогер нестам. Ман ҳамчун як навозанда мехоҳам ки як ҳунари худро ба халқ пешниҳод кунам ва мехоҳам ки онҳо маро ҳамчун навозанда ва сароянда шиносанд. Дар ин ҷо ягон хел блогерӣ ё даромади ягон даромад аз саҳифаҳои иҷтимоӣ ман надорам. Ин танҳо як чӣ гӯям, ин як танҳо саҳифаҳои иҷтимоӣ ба ман ёрӣ медиҳад ки барои маъруф шуданам.